در موج برنامه اطلاعاتی خبر. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шаҳри кӯлоби вилояти хатлон ташриф оварданд. пешвои миллат эмомалӣ раҳмон дар шаҳри кӯлоб бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48-ро мавриди истифода қарор доданд. пешвои миллат эмомалӣ раҳмон беморхонаи рӯҳӣ ва наркологии минтақаи кӯлобро мавриди истифода қарор доданд. сарвари давлат эмомалӣ раҳмон дар шаҳри кӯлоб бинои шӯъбаи хадамоти давлатии муҳофизаи вазорати корҳои дохилиро ифтитоҳ намуданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон дар шаҳраки ҳулбук зеристгоҳи барқии 110-35 киловаттаи восеъро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. немаи дуюми рӯзи 19 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, ифтитоҳи якчанд иншоот ва мулоқот бо сокинон бо сафари корӣ ба шаҳри кӯлоби вилояти хатлон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии кӯлоб меҳмони олиқадр пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро сокинону фаъолони шаҳр бо эҳтироми гарму самимӣ ва шукӯҳу шаҳомати хос истиқбол гирифтанд. 19 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри кӯлоб бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 48-ро мавриди истифода қарор доданд. бинои нави таълимӣ дар деҳаи сангпари деҳоти зиракии шаҳри кӯлоб аз ду ошёна иборат буда, дар асоси дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солаги истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо ҷалби маблағҳои бюҷетӣ сохта шудааст. масоҳати умумии замини мактаб 175 гектарро ташкил дода, худи бинои таълимӣ дар масофаи 748 метри мураббаъ бунёд ёфта, барои ба таҳсил фаро гирифтани 640 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. бо мавриди истифода қарор гирифтани иншоот 40 мутахассис ба ҳайси омӯзгор бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин шуданд. 19 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон беморхонаи рӯҳӣ ва наркологии минтақаи кӯлобро мавриди истифода қарор доданд. иншооти соҳаи тандурустӣ аз 4 ошёна ва таҳхона иборат буда, масоҳати замини он 5658 метри мураббаъро дар бар мегирад. корҳои сохтмонӣ аз ҷониби мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фаридун ба иҷро расонида шуданд. дар беморхонаи наркологӣ дар ин минтақа 40 кати хоб 8 шӯъба аз ҷумла шӯъбаҳои занона ва мардонаи беморони майзада, наркологӣ, экспертизаи судӣ, табобати ҷойвазкунандаи ёрирасон, наркологии наврасон, эҳёгарӣ ва шӯъбаи таҳлил мавҷуд мебошад, ки ҳамаи онҳо бо талаботи замони имрӯза ҷавобгӯ мебошанд. ба сарвари давлат иттилоъ дода шуд, ки беморхонаи мазкур бо чунин шароит дар миқёси ҷумҳурӣ аввалин ба шумор рафта, дар он имконияти аз 3 то 21 рӯз ба табобати шабонарӯзӣ фаро гирифтани бемориҳои наркологӣ мавҷуд аст. дар беморхонаи тозабунёд 20 ҳуҷра бо шароити муосир таъсис дода шуда, он имкони дар як вақт ба 40 нафар хизмат расониданро дорад. 19 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои шӯъбаи хадамоти давлатии муҳофизаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. бинои навбунёди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дорои 24 ҳуҷраи корӣ ва иншооти ёрирасон мебошад. дар ошёнаи якум китобхонаи кушоду барҳаво бо асарҳои пешвои миллат, шоирону нависандагони классик ва муосири халқи тоҷик, адабиёти соҳавӣ ва 10 000 нусхаи китобҳои электронӣ, қисми навбатдорӣ, анбори нигоҳдории либос ва маводи хӯрока мавҷуд мебошад. ҳамзамон дар китобхона 2 компютер насб карда шудааст, ки ба шабакаи интернет пайваст мебошад. ёдовар мешавем, ки корҳои сохтмонии иншоот аз тарафи сохтмончиёни раёсати сохтмони асосии вазорати корҳои дохилӣ бо сифати баланд иҷро гардиданд.
20 октябр дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи восеъ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳраки ҳулбук зеристгоҳи барқиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншоот бо таҷҳизоту технологияи муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст ки дорои сифати баланд аст. дар зеристгоҳи навбунёд 15 нафар мутахассис ки сокинони маҳаллӣ мебошанд бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин мегарданд. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зеристгоҳи барқии 110 10 киловаттаи рӯдакӣ ва хати интиқоли барқи 110 киловаттаи восеъ рӯдакӣ дар деҳаи меҳнатободи деҳоти ба номи Абу Абдуллоҳ рӯдакиро тариқи маҷозӣ мавриди истифода қарор доданд. ин иншоот низ ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо маблағгузории Бонки Осиёи рушд бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта шудааст. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.